хонандаи гимназияи рақами 2 шаҳри Бӯстон Ҳабибулло Ҷобирзода аз озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст бо дастовар баргашт. ӯ дар ин озмун дар номинасияи адабиёти муосир иштирок намуда сазовори ҷойи дуюм гардид. барои ноил гардидан ба ин дастовард ба Ҳабибулло Ҷобирзода омӯзгори гимназия Санавбар Мавлонова роҳнамоӣ намудааст. дар ҷанбасти даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар баробари Ҳабибулло устодаш ва волидонаш низ қадрдонӣ карда шуданд. имрӯз аз дастоварди дастпарвари худ ҷомеаи меҳнатии гимназия ифтихор доранд. ман дар маҷмӯъ аз рӯи номинатсияи муосир аз рӯи назм гирем агар 250 ғазал, 250 рубои дубайтӣ, 500 байт аз достон, 500 байт дигар навъҳои шеърӣ ва аз наср бошад 35 роман, 60 повест, 120 ҳикояю навела, 15 драма, 15 очерк, 10 асари ёддоштӣ ва дигар навъҳои шеъриро аз бар намудам. дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст илм фуруғи маърифат Тоҷикистон ватани азизи ман ғолиби олимпиадаи байналмилалӣ қадрдонӣ карда шуданд. раиси шаҳри Бӯстон дар оғоз аз таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати ҷавонону наврасон ёдоварӣ намуда баргузории озмунҳои ҷумҳуриявиро дар рушди тафаккур ва ҷаҳони маънавии хурду бузург муҳим арзёбӣ намуд ва изҳор дошт ки бо шарофати чунин иқдомҳо сафи дӯстдорони китоб ба маротиб бештар шудааст. таъкид карда шуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон барои бештар гардидани дастоварди ҷавонону наврасон пайваста чораҷӯӣ мекунад. бо қаноатмандӣ зикр карда шуд ки дар даври озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман намояндагони шаҳри Бӯстон мақомҳои ифтихориро соҳиб гардиданд ки имрӯз боиси ифтихори ҳамагон мебошад. имрӯз хонандагони мо дар тамоми озмунҳои чи байналмилалӣ ва чи ҷумҳуриявӣ аз хеле фаъол ҳастанд. дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст Тоҷикистон ватани азизи ман, илм фуруғи маърифат. ҳамаи хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Бӯстон хеле фаъолона иштирок намуданд ва дар даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст хонандаи гимназияи рақами 2 Ҷобирзода Ҳабибулло сазовори ҷойи дуюм гашт ки ин хеле боиси сарфарозист ва ифтихори тамоми маорифчиёни шаҳри Бӯстон ва устодон мебошад. дар фазои тантанавии ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва олимпиадаи байналмилалӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон қадрдонӣ шуданд. ҳамзамон омӯзгороне ки шогирдонашон дар ин озмунҳо бо дастовар баргаштанд ва волидони чунин хонандагон низ қадрдонӣ шуданд. изҳори боварӣ карда шуд ки дар солҳои баъдӣ шумораи иштирокчиёни озмуну олимпиадаҳо бештар ва теъдоди ғолибон афзун мегардад. боиси ифтихор хушнудист ки имсол яке аз хонандагони ман Худоёрзода Рукмина дар олимпиадаи байналмилалӣ аз фанни биология дар шаҳри Анталия соҳиби медали тилло гардид. аз синфи 5 аст ки ман ин хонанда қатъи тайёрӣ мебинем. ман моҳи ноябри соли 2021 барои иштирок намудани дар олимпиадаи байналмилалӣ аз фанни биология ба шаҳри Анталия ҷумҳурии Турсия сафар кардам. албатта дар ин олимпиада иштирок кардан ва сазовори ҷойҳои намоён шудан хеле мушкил аст, лекин ба дастгирии омӯзгорон ман тавонистам сазовори ҷойи аввал шудан. гузориши Субиддини Шаҳобиддин, Фахриддини Ҷамолиддин ва Ҳабиба Иброҳимзода аз шаҳри Бӯстон.